салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. ҳаматон дар раҳмат ки видеоро тамошо мекунед, ҳама лайк мемондагӣ, комментария менависдагиодам ҳамчунин раҳмати калон. Ва дӯсто ака дурӯза влог айдаиҷа ана камтар каша шудай бисёр запису ай ҳар тараф сохранид мекунам ихе ухе ватсап туда суда корчи галереяда намедонӣ ки чӣ ай кадом рӯзай. Ба ҳамин хотир и влоги дурӯзаҳай то нимаи рӯзи 9 рӯзи 8 баъд аз ин кӯшиш мекунам влогҳои якрӯза сёмка кунам. даиҷа дӯстони азиз рости гап ман намедонам шашум буд ё ҳафтум буд мо тарафи родом рафта истадем ба фикрам ки 7 сентябр ва даҳами текстил ҷои кори анушта мо чӣ кардем ануша ждат кардем як пакета бояд медодем ша баъд мегузаштем мерафтем. ин манзараҳои назди текстил фонтанҳои назди текстил. подписчикои азиз хай видеоро тамошо кунед, лайк комментарияра хотиртон наброрен. ҳаматон дар раҳмат. ака влог сар мешавад, влоги кашаи чанд рӯза. салому алейкум дӯстони азиз, иҷа газони хушрӯе газони хушрӯ буромадагира дидам. Мо омадем родоми як хабаргирӣ зани ануша чанд рӯз наомада буде. харосгамаузи як ала кор доштум рухшо хай гуфт мери, гуфтум майли биё аҷоя мерим дукаса омадем то иҷара рамунали овардак мо худиш рафт. ин рӯз парад буд ана иқагай парад мемоним хай тамошо кунед. раҳо қариб ки навгушода шидан тало тупаям ҳама ҷо. ин раҳуяраҳи главни маҳкама во дадруи родом як навигарӣ тамошо бино заняра бине чи дадруи родом як гала магазин пайдо шуда ориён найсон тиран дорухона. ма хая одами серкорам ин рихшона гӯя шурбо намепазибо амҷа шурборо бихарда. салом модар инаиҷа диде короче дромадан мумкин нест. бома маска кардам дар гармӣ. рихшона хай чие рескадием дир овардем. рихшони тара мегӯяд тубугу будроем. ман мегӯям рухсон ба чӣ мегӯям вақте тирма медрои ку мега гуфтам рухшон мо тирмада шинос дорем родом да не тирмада тирма ай родом фарқ дора. хай ба илоҷ кардем рароӣ кардем дромад мо да берун зачиш мекунем. ина қабулгоҳи родом да пеши и родом айҳо моздания калон буда буда пеши и қакай и доми мандаринка и доми симурғай ба назарам. инавоча ма хабар гирифтем ака мерим хона хонаи дуконаи ма бине 4 этажа сохта не хонаи рамоналиша не общага мерим ака. хай хлебзавод балай хлебзавод мере барои хлебзавод баис намере рухшон та мерем як қадам раи мурз қашараф рафтем пиёда ба дуруи иҷоб ба иҷоб рафтаистем пага 8 як темпрагука клем гудакои ма чия ход када бошанд ман намедонам маашара гуфтам авиация карточка бирон ка ма канахтар када будам гуфтам ягон лагман мекунам ки бо қати рухшон гуфтем ки хай биё пиёда бурем. рухшон редка мебурад гуфтем ашам мерам гуфтам хай мерем айшоти ту охирон лакои садбар не мештав иҷара бинем чӣ қадр фасон духтаро душанбе мода шудай дубай як бор гуфтум инаҳа
тамошобино соат 9 шуда на хона рафтем. Qa xarid kardam, ruxshon xarid karд. Наконец дар кор карда боша. Не, қад Шарафе мегум дар отелате мега там написано нельзя. Шараф ҳамин телашка мега ин ҷои хеле знак дора. Ма то инҷа ҳамиташ мекунӣ. Намерава кор намекуна. Ҳамқаш кардагишон. Я сол 2 сол кор кардаи тамом. баъди ашан дига ҷорамон али омад мора гирифт хонаи бахт богаштай рафт. Растач бало. ҳамин хонаи бахт буфтодо гирем. Инамҷа соат 9 шуда. Бо кӯдако ходо гуфтам ки маълиш. салом дӯстони азиз, имрӯз 9 сентябр, ҳаматона табрик, рӯзи истиқлолият қатӣ ва ма ҷора ҳаким соати 4 саҳар қатӣ. Чандед соат? 4:17. Каки ма ягон ҷо бурам тамошобино буд, мошина мара холӣ бутам, бе бензин. Нигоҳ кунед. Датчики бензин чанқай. Ма вақте ки ягон ҷо мерам меом датчика фшу то иҷора мегирам метим одамуда. Неки одаму намедонам пустой мекунам ба амада метиям. Ананаси боҷи мора ҳаким мекунем. Хади ҷора тамошо кунед, дальше больше мебинем. Гуфти бара натиҷе. Аҷаб баъзе бисёр ва мисли худуд мислбиёр намешавад ай зиёд акси ӯ чистаки ногиёр мата давада додум ку ай даври мактаби синфи но ҳарчи хато кардам нака баъди солҳо расид лаҳзаи рӯбарӯ опанам опари чангаксини дарё пари маҷбур хонати лобари ки аё пари моҳити лобарим опанам опари чангаксини дарё